Ассалому алайкум бародарои азиз, як купе калон идатон уфтагил нақша гарани ва дарзон мемонам иҷа биё. Бисёр персиден афаҷонои ма барои курпа гуфтен, ина марҳамат. Барои курпа. Дидесен чихе калони хушрӯй. Ина инҷа метонед курпа ва купачатона то паталока бизанед. Баландиш 2,40 ай, дарозиш 3,60 ай бародарои азиз. Глубина 75 ай. Гарани калони хушрӯй метонед любо чиста бизанед бародарои азиз. Дидесен ана иҷа шадидесен бародарои азиз, чордараи калони фасона. Ина иҷа ҷои либос кашоб кунӣ, либосмонӣ мешава иҷа. Дидесен бародарои азиз. Ина иҷа бо калитак дура бародарои азиз. Чизое ки масалан документация, пакиментация, чизое ба ҷои сум, пум, кило, пило. Ира хубиш дар чи ки бародарои азиз нигоҳ кунед. Ин хеле адел наадела шум мекунӣ, истифодашон мебарӣ. Ҳам хеле дарози хушрӯй. Инаи параша метонед дар дигар хона монӣ, тип ҳамасад ҷои курпа ва курпача, иша метонед дар дигар хона. Фората дар як хона мемонӣ, истифодаш мебарӣ. Ди шкафи калона дар як нархи арзон мемонем ки нигоҳ кунед бародарои азиз. Соҳиби хона мега 8,500 сомон дар ма тайёр кардам мамечиза нави навай, ягон сарапина, ягон кандагӣ надорад. Метонед занг бизанед, харидорӣ кунед бародарои